салом алайкум дӯстон. дар ин ҷо ман ба шумо нишон медиҳам ки дар як лаган 4 галовка часпондагӣ аст, яъне задагӣ аст. дар ин ҷо ман нишон медиҳам ва чӣ гуна мо бояд инро кард. Расстояниеша мегӯям, чӣ қадар мо бояд, чанд сантиметр мо бояд монем. Дар ин ҷо ман ба шумо нишон медиҳам. Ин галовкаи ай тарафай 31 градусай, 31 градусай астра 31. Дар ин 31 градуса дохил мешавад каналҳои НТВ, Домашний, Перец, ТНТ Music, Шансон ва ғайраҳо дохил мешаванд. Расстояниш примерно 10 сантиметр бошад. 10 сантиметр мо сини боло мемонем. Дар ин ҷо 42 градуса мебошад. Дар 42 градуса каналҳои Туркиё аст. Каналҳои Туркӣ нишон метад. 42 градуса аст. Ва баъд аз ин астай 46 градусай. Дар 46 градуса дохил мешаванд каналҳои Азия, 7 канал, бо астай Next TV, азарбайҷанский канал ҳастай 46 градуса. Дигараш илавгинаш ҳастай 100 дохил мешаванд каналҳои тоҷикӣ, афғонӣ, эронӣ, ҷемо. Хулоса дар ин як лаган мо 4 галовкаро часпондем. Аммо ба шумо огоҳ мекунам, ки лагани шумо бояд як бошад. Барое ки 90 сантиметрадан мешава, аммо якда бо хубтарай, мавҷаш сустар мебарад. Мо дар ин баршани 57ро хуш кардем, аммо аз сабабе ки мавҷаш кам баровард, чирахпирах кард, мо онро снимат кардем аз тарафи ипараи. Хулоса мо барои ин ки инро установка кунем, мо бояд аввал центра 42 градуса бирорем. Ин тараф 42 градуса аввал главноя мебирорем ва баъд инҳоро установка мекунем. Аввал барои ин ки мо установка кунем, аввал главноя 42 градуса мебирорем, баъд дополнительни айпараш 31, барашда 46, баъд айпара 50, 12, 100. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Лайкро фаромӯш накунед.